ассалому алайкум дӯстони гиромӣ, хуш омадед ба канали душанбе шоу. Ман ҳастам бо шумо бобоҷон Саидов. мошинои фурӯшихтона дар номерои дар рӯи экрани WhatsApp ё Viber равон кунед. курси имрӯза бародаро 1000 рубли русӣ 147 сомони тоҷикӣ мебошад. дар видеои имрӯза 14 мошини майдай ва 4 грузовик. видеоро то охирша тамошо кунем. фикрҳотонро дар комментария ҳатман нависен ва лайка фаромӯш накунем бародаро. шахсоне ки хоҳиши гузаштани сарҳади қазоқистонро доранд, ман ба шумо тавсия медиҳам ки ширкати ин бародарамон Исматуллоҳ муддати дароз аст ки дар хизмати муҳоҷирон мебошад. мошинашон бо комфорти баланд, дорои вайфай бепул. мабодо дар ҳуҷҷатҳои шумо ягон мушкиле пайдо шавад, ин бародаро худашон ҳал мекунад. номеро дар рӯи экран ва дар описани видео. марҳамат, занг занед ва аз номи канали душанбе шоу гап занед ва скидкаам дорад. ба шумо роҳи сафед хоҳонам бародарон. якум мошини фурӯшӣ Nexi Daewoo, соли бароришаш 1996, объем мотор 1.6, коробка передачаш механик, сӯзишвориш бензин газ, ҳуҷҷаташ 7 моҳи дигар муҳлат дорад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб. нархш бошад 13000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 89000 рубли русӣ мешавад. боз савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат, занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед. бародаро, дастгирии моро фаромӯш накунед. сарпарасти видеороликҳои мо ҳамеша 1xbet мебошад. силкаш дар описани ва дар комментария закрепит карда мешавад. бародаро, як ай шумо дар омадан як шаташапш кунед, тамом бародаро. ман намегум бозӣ кунем, просто як дроин худаш ҳамин дастгирӣ мешавад. лайка фаромӯш накунед. дуюм мошини фурӯшӣ Opel Sedan, соли бароришаш 1998, объем мотор 1.6, коробка передачаш механик, сӯзишвориш бензин газ, ҳуҷҷатош тамом шудагай. кондитсионер, CD салон, 4 баллон ҳамаш дорад. нав пачкай задагӣ пусидагӣ надорад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Ҳисор. нархш бошад 30000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 205000 рубли русӣ мешавад. боз савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат, занг занед. сеюм мошини фурӯшӣ ВАЗ 21099, соли бароришаш 2004, объем мотор 1.6, моториш инжекторай, коробка передачаш механикай, сӯзишвориш бензин газ, ҳуҷҷатош тамом шудагай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Фархор. нархш бошад 13000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 89000 рубли русӣ мешавад. боз савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат, занг занед. чорум мошини фурӯшӣ Kia Sorento, соли бароришаш 2007, объем мотор 3.5, коробка передачаш автомат, сӯзишвориш бензини холӣ, ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. кам гаштагиай бародаро. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Москва. нархш бошад 500000 рубли русӣ мебошад. бо сомони тоҷикӣ гардонем 73000 сомони тоҷикӣ мешавад. алиш мешавад ба ягон хундаи Соляриси дар Москва бошад, 2016 сол бошад, ё ки алиш мешавад ба мошини дар Тоҷикистон боша Mercedes E-Class. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат, занг занед. панҷум мошини фурӯшӣ ВАЗ 21014, соли бароришаш 2014, объем мотор 1.7, коробка передачаш механик,
сӯзишвориш бензини холӣ, ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. як сола ҳуҷҷат дорад, як сола таъмировка дорад. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи ёвон. нархш бошад 35000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 239700 рубли русӣ мешавад. боз савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экран. марҳамат, харидори конкретни бошен, занг занед бародаро, беҳуда занг назанед. шашум мошини фурӯшӣ Hyundai Starex. бисёр бародаро хостанд ки ҳамин Hyundai Starex-а ба навор гирем, дар комментариҳо нависта буданд. ина бародаро марҳамат, Hyundai Starex соли барорушаш 2000, объем мотор 3, коробка передачаш механик, сӯзишвориш газ будай, ҳуҷҷатош ҳамаш нав кардаги. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи рудакӣ. нархш бошад 35000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 239700 рубли русӣ мешавад. боз савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат, занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед. ҳафтум мошини фурӯшӣ ВАЗ 21014. соли барорушаш 2006, объем мотор 1.6, коробка передачаш механик, сӯзишвориш бензини холӣ, ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. страховкаш без ограничений. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Москва, бозори Садовод. нархш бошад 85000 рубли русӣ мебошад. бо сомони тоҷикӣ гардонем 12400 сомони тоҷикӣ мешавад. боз савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат, занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед. ҳаштум мошини фурӯшӣ бисёр бародаро дар комментариҳо нависта буданд ки Mercedes компрессор ба навор гиред. ина бародаро марҳамат, Mercedes компрессор соли барорушаш 2001, объем мотор 2, коробка передачаш автомат, сӯзишвориш бензини холӣ, ҳуҷҷатош таъмировкаш 1 сола, кондитсионер, лук, электропакет ҳамаша дорад. 100% кор мекунад ҳамаш. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархш бошад 46500 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 318000 рубли русӣ мешавад. боз савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат, занг занед. нуҳум мошини фурӯшӣ Mercedes Sechka Простой. соли барорушаш 1995, объем мотор 1.8, коробка передачаш механик, сӯзишвориш бензин, газ, ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. мошин ягон камбудӣ надорад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Бохтар. нархш бошад 23500 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 161000 рубли русӣ мешавад. алиш мешавад ба ягон таҷои хона ё ки замин, ҳамин замини холӣ. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат, занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед. даҳум мошини фурӯшӣ Hyundai Starex. соли барорушаш 2000, мотораш дизелни, объем мотор 1.8, коробка передачаш механик, ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархш бошад 18000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 123000 рубли русӣ мешавад. боз савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат, занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед.
11 ماشین فروشی خوندای سنتا سالی برارشش 2010 ابیو موتور د коробка передачаш автомат сӯзишвориш бензин газ ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри душанбе. нархш бошад 70,000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 479,000 рубли русӣ мешавад. алиш мешавад ба ягон опел ё мерседес нархошон аз 30,000 сомон боло бошад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат, занг занед. 12 мошини фурӯшӣ ваз 21010 соли барорашаш 2005 объем мотор 1.6 коробка передачаш механик сӯзишвориш бензини холӣ ҳуҷҷатош то моҳи августа муҳлат дорад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри душанбе. нархш бошад 11000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 75000 рубли русӣ мешавад. боз савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат, занг занед. сенздаҳ мошини фурӯшӣ ҷели соли барорашаш 2007 объем мотор 1.5 коробка передачаш механик сӯзишвориш бензини холӣ ҳуҷҷатош таъминовкаш 1 сола муҳлат дорад. кондитсионерш 100% кор мекунад. полни губкават кардагиаш 4 баллон бо дискаҳои нав. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад мошин. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри душанбе. нархш бошад 25000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 171000 рубли русӣ мешавад. боз савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат, занг занед. бисёр бародаро дар комментария нависта буданд ки мусо бисёртар ба наваргирина бародаро якта хай ғалти намондемаш. дайву мусо спорт соли барорашаш 2003 объем мотор 2.9 коробка передачаш механик моторш дизельния ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри душанбе. нархш бошад 48000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 328000 рубли русӣ мешавад. бо савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат, занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед. бародаро мегузарем ба мошинҳои боркаш. лайкро фаромӯш накунед бародаро. якум мошини боркаш грузовик хундай портер. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи дӯстӣ. ҳуҷҷатош ҳамаш 100% бародаро. нархш бошад 48000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 328000 рубли русӣ мешавад. бо савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат, занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед. дуюм мошини боркаш грузовик форланд. ягон камбудӣ надора мошин. срочна фурӯхта мешавад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри ваҳдат. нархш бошад 27000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 185000 рубли русӣ мешавад. алишам мешавад бародаро ба ягон мошини майда. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экран. марҳамат, занг занед. сеюм мошини боркаш грузовик газел соли барорашаш 2004 мотораш 406. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи ашт. нархш бошад 28000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 192000 рубли русӣ мешавад. бо савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат, занг занед.
чорум бисёр бародаро ҳами падборши ки презанака бисёртар гуфта буданд ина марҳамат бародаро кони ҳами падборшики прессо пресс подборшики фурӯшӣ будаи бародаро дар ҳолати хуб қарор доранд ҳамашон дар ноҳияи ҷаббор расулов нархошон 40 000 сомони тоҷикӣ мебошад бо рубли ҳозира гардонем 274 000 рубли русӣ мешавад бо савдо мешавад телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо марҳамат занг занед хайр аллоҳ нигаҳбони ҳамаи мову шумо бошад то видеои оянда бародарон.